Хайриддин Қодиров, сокини кӯчаи Гулафшони шаҳри Душанбе, дар ин ҷо дар Тоҷпромбонк $100,000 амонат гузошт ва дигар натавонист қисми зиёди онро бозпас бигирад. ин мизоҷи бонк баъди муроҷиатҳои ба такрор дигар ноумед шуда ва рӯзи 30 июл дар хонааш дар шаҳри Душанбе ба худкушӣ даст задааст. дар шӯъбаи корҳои дохилаи Синоду дар Душанбе рӯзи 11 август ба радио Озодӣ гуфтанд, Хайриддин Қодиров худро овехтааст, вале сабаби худкушиашро шарҳ надоданд. хешовандони Қодиров дар манзили зисташон дар бораи сабабҳои даст ба худкушӣ задани ӯ нахостанд суҳбат кунанд. танҳо як зан аз хешовандони Қодиров дар саҳни ҳавлии ӯ гуфт, дар зинда буданаш ӯ натавонист пулҳои худро аз бонк бигирад. шумо чӣ кор карда метавонед? онҳое ки Хайриддин Қодировро мешинохтанд ба радио Озодӣ гуфтанд, ки ӯ аз талошҳои бесамари бозпас гирифтани пулҳояш аз ин бонк сахт афсурда буд. Тоҷпромбонк имсол муфлис шуд ва садҳо муштарионаш ҳоло мунтазиранд, ки пули худро бигиранд. Тоҷпромбонк айни ҳол аз 352 амонатгузораш беш аз 100 миллион сомонӣ қарздор аст. мушкили бонкҳои Тоҷикистон тақрибан 2 соли пеш шурӯъ шуд ва ҳоло ҳам идома дорад.